ҳаматон аст, саломатиятон аст. Имрӯз ман 4 та коробка дар пеш дорам. Ҳозир ҳама ин чизои распаковка мекунем. Распаковка карда. Так, аз як коробка сар кунем кани. Духтаро, инҷа ман распродажа штаги буд, сапаги распродажа штаги буд. Ҳозир весеннии сапаги Батфорд мегӯяд, ба фикрам агар хато накунам. Беҳад нархи арзонро гирифтам ман. Бо баробари ин, как обычно, ҳар дафъае ки ман чизе ки заказ мекардаги бошам, ман средствоҳои барои хона дар Корея заказ мекунам. Агар ки бошад ҳам всё равно заказ мекунам, на запас меистад. Мисол ман ҳамин дафъаш ман чайник заказ мекардаги будам и сапаги, баъд қабаташа бо зубная паста, там антиперспирант, шампунь, гель для стирки, капли для мытья посуды, хулоса собун, ҳамин хел чизои дар кори ма бо заказ карда мондам. Барои ки ин хеле чизо тез тамом мешад, ягон бор не помешает, да, хона запас истадам. Беҳад нас, ана чайникча заказ кардам. Шаварам чои кило ки мегиранд, барои мин удобна чой дам кардан, беҳад удобна. Инҷа бошад сковорода большая 24 сантиметр диаметраш духтаро заказ кардам. Боз аз ин дегаш ҳаст. Ман ба аллакай заказ кардаги будам аз ин пештар. Шаварам кати дина распаковка кардаги будам, партофтаги будам видеоша. Ана баъд ин сковородкаи бо аз ина майдатараш ҳаст. Ваишам заказ мекунам. Ҳозираш ба ин 24 сантиметраш заказ кардам. Боз дафъаи оянда аз ин майдатарша заказ мекунам. 20 сантиметраш аст, 24 и 28 сантиметраш аст. Ман средниша заказ кардам. Ана ин водолазочка ним остин астаги пиджакоя мешад пеши. Бениҳоят качестваш беҳтарин духтаро. Инаш бошад то обычная блузка синяя, чёрная точнее. Ана ин Батфорд скидкаштаги буд духтаро. Бениҳоят качестваш беҳтарин аст. Ман аллакай пешида вай кардам, дидам. Баъд аз ин сумка заказ кардам, тоже сумкаи рангаш хаки. Вай сапагия ман бо ранги хакишам заказ кардаги, ранги ҳамин по цвети сумочка. Бояд биёяд вайшам. Просто вайш камтар дертар мебиёд, инаш барвақттар омад ин боро. ҳанам хеле сумкачаи хушрӯча духтаро. Чизе ки дар кор бошад аз ин компания метавонед ки ёбед. Чизе ки дар кор бошад. Хоть детские подгузники, хӯрокавори ҳозир бироварда истодааст, макароны, намак, приправа, чи кофе, допустим, ҳамаи ҳамин чизое ки рӯзгор ба дар кор мешавад бо нархҳои арзон дастрас метавонед ки шумо харидорӣ кунеду бо барзами ин калон ҳар 21 рӯз маош гиред. номераи ватсапи ман метавонед ки нависетон. ман дар бораи кор маълумот метиҳаму, ҳамаша хушрӯ карда мефаҳмам духтаро. ягон ҷои қиинӣ надорад. Инҷа ман духтар аллакай чи заказои валбириза овардан шаварам. ҳамина нишона додам. Чи хулоса гап ки духтаро ягон ҷои қиинӣ надорад кор дар компанияи Фабелик. Метавонед ки ба ҳазур дили пурӣ кати корро сар кунед. Чанд қай ки кашола додан гиред, ҳамон қадар вақтатон аз даст метиҳед. Барои мин мумкин ки пага дига аллакай шумо яке аз пешқадамтарин директорҳои компанияи Фабелик шаведон. ҳанам хеле духтаро ин коврики хушрӯя шаварам барои вай заказ кардем посудомонӣ. Калонаки ки хушрӯй коврик Фабелик ваям буду, ҳозир в наличии нест тарафои мо. барои мин аз валбири заказ кардам. бо каматон печорочка даромада харид карда овардиан. ҳанам хеле духтаро ҳамин номери ватсапи ман духтаро. маълумотаям дар бораи кор метавонед ки гиред дар ватсап. Лекин хушрӯй будааст, да, миҷон? Да. Для меня, конечно. Да. Это что такое? Почему-то твоя дочка... ну вот. Ассалому алейкум духтаро ва занҳои азиз. Ҳар яки шуморо ба кор ба компанияи Фабелик даъват мекунем. Ман зани хонашин ҳастам ва директори компанияи Фабелик. ҳар 21 рӯз аз ин компания зиёда аз 10 000 сомон маош мегирам. Занҳои азиз, ҳамин номераи ватсапи ман ба нависетон. ман ба шумо ҳамаи он маошҳое ки ҳар 21 рӯз мегирам нишон медиҳам. бо шумо суҳбат мекунам, кора дар бораш маълумот равон мекунам. агар ки ба шумо кор маъқул шавад, ман шумои номнавис мекунам ва ба шумо кора бепул меомӯзонам. занҳои азиз, омӯзиш ва номнавис шудан бепул аст. шумо аз хона набаромада баробари корҳои хона, баробари фарзанд нигоҳкунӣ, боз метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин гиред аз ин компания. боз ба ғайр аз ин компания ба мо бонусҳои калони пулӣ медиҳад. ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин, боз бонусҳои пулии калон. метавонед ки аз хона набаромада, занҳои азиз, кӯча ба кӯча борҳои Фабелика фурӯхта гаштан дар кор нест. духтаро, як бор дигар мегӯям, кор бо тариқи телефон аст. асосан мо дар ватсап ҳамкорӣ мекунем. ҳамин номераи ватсапи ман
метавонед ки маълумоти муфассалро дар WhatsApp аз ман гиред, ба ман суҳбат кунед, шинос шавед. Агар ки шумо ба кор махкул шавад, ман шумои номнавис мекунам. Занҳои азиз, дар командаи ман зиёда аз 3000 нафар занҳои муваффақ ҳастанд ки ҳар 21 рӯз маоши хуб мегиранд. Ва шумо низ яке аз пешқадамтарин занҳо дар ин компания шуда метавонедтон. Буз чӣ дар кор аст барои мо занҳо? Аз хона набароем, кӯча ба кӯча нагардем, тарбияи фарзандонмон кати машғул шавем, бо барзами ин маошҳои беҳтарин гирем. Занҳои азиз, аз ягон чӣ хавотир нашавед. Ҳеҷ кас шумо маҷбур намекунад ки харидҳои калон карда кӯча ба кӯча фурӯхта гардед. Мо аз хона набаромада кор мекунем. Занҳои азиз, ман худам соҳиби 3 фарзанд ҳастам ва аз хона баромада наметавонам. Яъне ки ман аз хона набаромада ҳамин қадар маошҳои калон мегирам ва ба шумо низ ҳамин гуна корро меомӯзонам. Раҳмати калон барои таваҷҷӯҳатон.